иқдоми шоиста аз мағозаи молҳои техникии беҳтарин. Минбаъд ҳамаи молу маҳсулоти техникаи маиширо ки босифатанд метавонед бо нархи дастрас аз мағозаи беҳтарин харидорӣ кунед. маҳсулотро мағоза аз ширкатҳои бонуфузи кишварҳои Русия, Туркия, Дубай, Итолиёву Чину Ӯзбекистон дастрас намудааст ва кафолати 3 сола дорад. шумо метавонед техникаи маишии дилхоҳатонро ба тарзи кредитӣ бо фоизҳои пастарӣ низ харидорӣ кунед. дар мағоза QR-кодҳои бонкӣ амал мекунад. Суроға, шаҳри Хуҷанд, кӯчаи Исмоили Сомонӣ 46. Телефон барои маълумот 92 730 77 70. ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ оиди фаъолияти мақомоти корҳои дохилӣ дар самти пешгирӣ ва ошкор намудани ҷиноятҳои вазнин ва махсусан вазнин ба муҷозот кашидани афроди ҷинояткору хуқвайронкунанда барои шумо маълумот медиҳад. дар студия бо шумо Моҳрухсор Таваллузода. мутаваҷҷеҳ бошед ба сархати хабарҳо. нашаҷалобони трансмилӣ боздошт ва 21 килограмм воситаҳои нашадор мусодира карда шуд. ҷавони каҷрафтор бо ҷурми тамаҷҷӯҳӣ боздошт гардид. аз қайди гумрукӣ пинҳон кардани мол аз ҷониби соҳибкорон. шарҳин ва дигар хабару гузоришот дар нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ. хатари воситаҳои нашъадор ба саломатии омма на камтар аз таъсири атом ба аҳли башар аст. аз он ки кормандони милитсия дар таъмини тартиботи ҷамъият, пешгирӣ ва ошкор кардани ҳама гуна шаклҳои ҷиноят муборизаи шикастнопазир мебаранд, вале муҳимтар аз ҳама ҳифзи саломатии омма аст, ки бевосита зери ин мафҳум солимӣ ва зеҳну тафаккури миллат аз заифӣ ва унсурҳои ба он таъсиркунанда пиндошта мешавад. оиди мусодираи махсусан калони воситаи нашъадор ҳамкорамон Нусратулло Маҳмадзода гузориш омода кардааст. новбаста аз он ки интиқол ва ё фурӯши воситаҳои нашъадор аз ҷониби гурӯҳҳои муташаккили нашаҷалоб бо сабку усули хос пинҳонкорона амалӣ мегардад, вале хушбахтона кормандони милитсия бо зиракию ҳушмандӣ ва малакаи баланди оперативӣ ҳама гуна талошҳои нашаҷалобонро барбод дода истоданд. дар ҳафти як амалиёти бо барори оперативӣ кормандони раёсати кофтукови ҷиноятӣ вазорати корҳои дохилӣ на танҳо миқдори махсусан калони воситаи нашъадорро аз гардиши ғайриқонунӣ пешгирӣ ва мусодира карданд. инчунин гурӯҳи муташаккили нашаҷалоби трансмилиеро ошкору дастгир карданд, ки гумонбарони нашаҷалоб шаҳрвандони 3 кишваранд. муҳаммад Валади Холид, соли таваллудаш 1984, сокини вулусволии Тахор, шаҳрванди ҷумҳурии исломии Афғонистон. Сатторов Собир Одилович, соли таваллудаш 1973, сокини вилояти Андиҷон, шаҳрванди ҷумҳурии Ӯзбекистон. Турсунов Даврон Ғафорович, соли таваллудаш 1985, сокини вилояти Андиҷон, шаҳрванди ҷумҳурии Ӯзбекистон. Маҳмадов Сафар, соли таваллудаш 1977 ва Бектош ном, шахс сокинони вилояти Боткент, шаҳрвандони ҷумҳурии Қирғизистон мебошанд. ин гурӯҳи муташаккили нашаҷалоби трансмилӣ воситаҳои нашадорро аз ҷумҳурии исломии Афғонистон ба воситаи Муҳаммад Валади Холид бо роҳҳои гуногун маводҳои нашадорро ба ноҳияи фархори вилояти Хатлон дастрас карда, сипас ба вилояти Суғд ва баъд ба ҷумҳурии Қирғизистону Федератсияи Россия интиқол медоданд. қаламраи ҷумҳурии Тоҷикистонро ин гурӯҳи нашаҷалоби трансмилӣ ҳамчун кишвари транзитӣ қарор дода барои интиқоли ҳар 1 килограмм воситаи нашадор аз марз то марз $500 амрикоӣ ба шахси интиқолдиҳанда музд пардохт мегардидааст. фаъолияти ҷиноятии гурӯҳи нашаҷалоб таҳти назорати оперативии кормандони раёсати кофтукови ҷиноятии вазорати корҳои дохилӣ қарор дода шуда, дар рафти амалисозии чорабинҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ҳамаи аъзоёни ин гурӯҳи нашаҷалоб муайян карда шуда 21 килограмм воситаи нашадори нави ҳашиш ки бояд ба хориҷи кишвар интиқол меёфт, аз шаҳрванди ҷумҳурии Ӯзбекистон Сатторов Собир дарёфт ва мусодира карда шуд. бо гузашти начандон вақт дигар аъзоёни ин гурӯҳи муташаккили нашаҷалоби трансмилӣ ки дар ҷумҳурияи Ӯзбекистону Қирғизистон қарор доштанд, дар доираи ҳамкорӣ бо субъектони мусоидаткунанда бо раёсати кофтукови ҷиноятии вазорати корҳои дохилӣ дастгир карда шуданд.
мақомоти корҳои дохилии вилояти Суғд низ ба доир намудани маҷмӯи чорабинҳои оперативии ҷустуҷӯи чеҳраи боз як нафар нашъаҷалоби ашадиро ошкор сохта, аз оқибати зараровари воситаи нашъадор ҷомеаро ҳифз намуданд. шарҳи ин ҷинояти нашъаҷалобӣ дар таҳияи ҳамкорамон Акбар Шарифӣ. нозирони минтақавии милитсияи шӯъбаи яки вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара тавонистанд минтақаи маъмурии худро аз хатари дар муомилот қарор доштани 710 грамм воситаи нашъадори нави афюн ва 180 грамм мухаддароти нави ҳашиш ҳифз намоянд. мухаддароти мазкур ба шаҳрванд Устобобоев Абдуваққос Абдулафизович, истиқоматкунандаи ҷамоати диёти Навгилеми шаҳри Исфара тааллуқ дорад ва дар натиҷаи санҷиши ахбороти оперативии дастрасии нозири минтақавии милитсия гардида зимни аз назаргузаронӣ ва кофтукови манзили истиқоматии гумонбаршуда дарёфт ва гирифта шудааст. ман ҳамин воситаҳои нашъадора афюнаша камкам барои худам истифода мебурдам. ё мана дастгир кардам, бо камтар аз хонамам ёфтам. дар оянда такрор намекунам ҳамин корома, пушаймонам накардам. ду намуд воситаи нашъадори мусодира гардида афюн ва ҳашиш ки дар умум 890 грамм вазн доранд, далелҳои шайъ мебошанд ки дар асоси он нисбати Абдуваққос Устобобоев бо моддаи 200 қисми 2 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида маҷрои зиндагии ӯро дигаргун сохт. фарзияи асосӣ ки барои боздошти гумонбаршуда мусоидат намуда ҳолати воқеиро ошкор намуд, ин даст доштани номбурда дар чаканафурӯшии воситаи нашъадор мебошад. зимни доир намудани амалиёти махсус аз ҷониби кормандони шӯъбаи мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон як ҳолати ба таври қочоқ ворид кардани миқдори зиёди либосҳои гуногун ошкор карда шуд. шарҳи ин ҷиноят дар гузориши навбатӣ. яке аз сарчашмаҳои бой гардидани буҷаи давлат ин даромадҳои гумрукӣ аст. ворид кардани ҳама гуна маҳсулотҳо моддию маишӣ, саноатию ғизоӣ ва дигар навъи молҳо аз хориҷи кишвар ба қаламраи мамлакат тибқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ҳатман бо пардохти маблағи муайян аз қайди назорати гумрукӣ гузаронида мешавад. агарчи дар нуқтаҳои гузаргоҳҳои гумрукӣ мақомотҳои марбута дар самти зикршуда фаъолият дошта бошанд ҳам, вале баъзе ба ном соҳибкорону тоҷирон барои амалӣ кардани мақсадҳои манфиатовари худ талаботи қонунро сарфи назар карда ба таври қочоқ ба қаламрави ҷумҳурӣ молу ашё ворид мекунанд. мушоҳида ва назоратҳои оперативии кормандони раёсати мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ боис гардид, ки як ҳолати ба таври қочоқ ворид кардани миқдори зиёди либосҳои гуногун ошкор карда шавад. автомашини тамғаи Мерседес Спринтер рақами қайди давлатияш TJ 104002 ки таҳти идораи шаҳрванд Фаррух Ҳомидов сокини ноҳияи Ҷаббор Расулфи вилояти Суғд қарор дошт, ҳангоми аз назаргузаронии автомашинаи мазкур либосҳои гуногун ба маблағи 1 211 700 сомонӣ ки берун аз қайди назорати гумрукӣ тариқи қочоқ тавассути дидбонгоҳи сарҳадии Платина воқеъ дар ноҳияи Спитамени вилояти Суғд аз ҷумҳурии Ӯзбекистон ворид карда шудааст. дар рафти санҷиш ошкор гардид, ки Фаррух Ҳомидов бо маслиҳати пешакӣ бо шаҳрванд Гулнора Муминҷонова сокини ноҳияи Синои шаҳри Душанбе либосвориҳои гуногунро ки ҳамагӣ пардохти гумрукии он 10600 сомониро ташкил медод, напардохта аз қайди гумрукӣ пинҳон намуданд. гумонбаршудагон мақсад доштанд ки либосҳои ба таври қочоқ ворид кардаашонро дар бозори корвони шаҳри Душанбе ба фурӯш гузоранд, вале манфиатхоҳии онҳо ба ҷиноят табдил ёфта аз тарафи кормандони милитсия дастгир карда шуданд. оид ба кирдори ҷинояткоронаи Ҳомиду Фаррух ва Муминҷонова Гулнора бо моддаи 289 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, либосҳои бо роҳи қочоқ ворид карда шуда ба манфиати давлат мусодира карда шуданд. нозирони минтақавии милитсияи шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Гулистон зимни санҷиши ариза ҳуқуқу манфиатҳои ноболиғ духтари 17-сола сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро аз хатари ҳамчун манбаи даромади пулӣ истифода шудан аз ҷониби ҷавони тамаккорӣ ҳифз карданд, ки мумкин буд таъсири манфии он дар камолоти ӯ ҳамчун зан ва модари оянда гузорад ё дар пайи идомаёбии таҳдиду тамаккорӣ ба нохушӣ анҷомад. шарҳи ин ҷинояти нанговар дар гузориши ҳамкоронамон.
шиносоӣ тавассути алоқаи интернетӣ бо гумонбаршуда шаҳрванд Набиев Зикриаллоҳ Насимович соли таваллудаш 2003 зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Абдураҳмони Ҷомии вилояти Хатлон сарчашмаи ин ҷиноят аст, ки дар тасаввури навраз духтар самимӣ оғоз ёфта минбаъд чун зарбаи ногаҳонӣ ӯро ба худ овард. Зеро ҷавон баъди нахустин дидор ва ба даст овардани акси муносибати онҳо чеҳраи аслиашро нишон дод. چند پول طلب کردی؟ یا شما 600 2300 شما چی عیبش گرفته از پول طلب کردی؟ یا ماشین هم شما احتمال майли ба даст овардани маблағи муфт бо роҳи тамаҷҷуҳӣ Зикриаллоҳ Набиевро ахиран ба ҳайси гумонбарии ҷиноятӣ хусусияти тасарруфкорӣ дошта шинохта гардонид. Миёнаҳои моҳи марти соли 2023 шиносоии иштирокчиёни ҳодиса ба воситаи шабакаи интернетии Инстаграм ба вуқӯъ пайваста то рӯзи дар муҳити идорашавандаи оперативӣ дар ҳудуди боғи парчами миллии шаҳри Гулистон ғофилгир шудани гумонбаршуда санаи 8 апрел идома ёфтааст, ки бо таҳдиди ифшои маълумоти беобрӯкунанда аз ҷабрида 2300 сомонӣ талаб карда гирифтааст. муроҷиати ҷабрида ба мақомоти милитсия дар баробари ӯро аз тамаъкорӣ наҷот додан ҷомеаро аз нафари кажрафтору зараррасон ҳифз намуд. оғози парвандаи ҷиноятӣ мутобиқи талаботи моддаи 250 кодекси ҷиноятӣ ва чораи пешгирӣ дар намуди ҳабси пешакӣ натиҷаи кирдори ин ҷавони кажрафтор аст. идомаи барнома ба ҳаёти осоишта баргардонидани нафарони бо ҷурми содир намудани ҷиноятҳои характери экстремистӣ гумонбар дар фаъолияти мақомоти корҳои дохилӣ яке аз самтҳои асосӣ ба шумор меравад. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ як дар шаҳри Исфара дар ин самт натиҷа дода ду сокини ҷамоати деҳоти Навгилеми шаҳри мазкурро аз роҳи сарбастаи гумроҳӣ аз хориҷа ба ватан баргардониданд. дар асоси барномаи давлатӣ баргардонидани афроди гумроҳзада кормандони шӯъбаи якуми вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара дар доираи талаботҳои марҳилаи навбатии амалиёти ҷустуҷӯ ду нафар ҷустуҷӯшаванда шаҳрвандон Давлатов Шамсиддин Ҳаитович соли таваллудаш 1966 ва Ғафуров Шодмонбек Абдураҳмонович соли таваллудаш 1982 истиқоматкунандагони ҷамоати деҳоти Навгилеми шаҳри Исфараро бо татбиқи банди эзоҳи моддаҳои 307 иловаи 3 ва 187 кодекси ҷиноятӣ ба муҳити осоиштаи зиндагӣ баргардониданд. нисбати ин нафарон пайравони гурӯҳу равияҳои характери ифротӣ доштаи фаъолияташон дар Тоҷикистон ғайриқонунӣ бо муайян шудани ҳаракатҳои ҷиноятӣ моҳи феврали соли равон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида бинобар дар хориҷа қарор доштан ному насабашон ҳамчун афроди дар содир намудани ҷиноят ба муқобили амнияти ҷамъиятӣ ва асосҳои сохти конститутсионӣ дар рӯйхати ҷустуҷӯшавандагон ворид карда шуд. то ба ватан баргаштан нисбати Шамсиддин Давлатов бо моддаҳои 187 ва 307 илова иловаи 3 кодекси ҷиноятӣ ва нисбати Шодмонбек Ғафуров бо моддаи 307 иловаи 3 парвандаи ҷиноятӣ дар истеҳсолоти мақомот мавҷуд буд. ҳамин қарори бурӯвардан ҳамин қас сабукӣ кардан раҳмат ҳаматон ба ҳақиқат ай мана ҷавоб додан оянда ба шумо хизмат мекунем давлат ба татбиқи ақидаҳои ифротӣ ва саҳм гузоштан ба манфиати иттиҳодияҳои ғайриқонунӣ сабаби аслии мавриди таваҷҷӯҳи мақомоти милитсия ва чораҷӯӣ нисбати гумонбарон Давлатов ва Ғафуров шудааст. барои аз роҳи хатову ноумедӣ ба ҳаёти осоишта баргардонидани гумонбарон ва дар замири онҳо бедор кардани ҳисси худшиносиву ватандӯстӣ ислоҳпазирӣ ва пешбурди ҳаёти солим кормандони оперативӣ ва нозирони минтақавии милитсия саҳм гузоштанд. ман ҳамин ёшиндан надониста ҳамин коро кардагӣ ҳамин хоба пушаймон ҳастам. фарзандои наст тарбия карда ҳамин ватани мо ба хизмат карданаш ба кӯшиш мекунем. маҳз худ иқрори даст кашидан аз фаъолияти ғайриқонунӣ ва изҳори пушаймонӣ имконият дод ки гуноҳи гумонбарон Шамсиддин Давлатов ва Шодмонбек Ғафуров афв карда шавад. ҳолати мазкур шароитеро фароҳам меорад ки минбаъд онҳо бо ақидаи солиму созанда дар муҳити осоиштаи ватан зиндагӣ намоянд. асрор Абдуназаров соли таваллудаш 1959 истиқоматкунандаи ноҳияи Шоҳмансур ном бурда муддати чанд сол мешавад ки аз хона баромада бедарак шудааст.
расидем ба поёни барнома. Онче ки гуфтем намоиш додем ба хотири пешгирӣ аз ҷинояткорӣ ва ҳидоят намудан ба роҳи ростии зиндагӣ буд. мо тайягарони барнома ҳамеша хостори пешрафти Тоҷикистон ва зиндагии осоиштаи мардум ҳастем. То дидори навбатӣ, хайр. иқдоми шоиста аз мағозаи молҳои техникии беҳтарин минбаъд ҳамаи молу маҳсулоти техникаи маиширо ки босифатанд метавонед бо нархи дастрас аз мағозаи беҳтарин харидорӣ кунед. маҳсулотро мағоза аз ширкатҳои бонуфузи кишварҳои Русия, Туркия, Дубай, Итолиёву Чину Ӯзбекистон дастрас намудааст ва кафолати 3 сола дорад. шумо метавонед техникаи маишии дилхоҳатонро ба тарзи кредитӣ бо фоизҳои пасттарин низ харидорӣ кунед. дар мағоза QR-кодҳои бонкӣ амал мекунад. Суроға, шаҳри Хуҷанд, кӯчаи Исмоили Сомонӣ 46. Телефон барои маълумот 92 730 77 70.